дар ҷавоб ба силсилаи таҳримҳо ки соли равон Амрико ҷорӣ намуд, Русия тасмим гирифтааст ҳамроҳ бо Чину Эрон аз истифодаи доллари амрикоӣ дар тиҷорати ҷаҳонӣ ва ба вижа фурӯши нафт худдорӣ кунад. дар суҳбат бо маҷалаи International Affairs рӯзи 23 август муовини вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Рибков гуфтааст, замоне фаро расид ки мо аз сухан ба амал гузарем ва ба доллар алтернатива ҷустуҷӯ кунем. эрон ва Русия содиркунандагони бузургтарини нафт мебошанд ва Амрико саноати нафту содироти ду кишварро мавриди таҳрим қарор додааст. солҳои зиёд доллари Амрико пули асосӣ дар фурӯши нафт, мис ва дигар маводи муҳим истифода мешавад. чин низ чандин сол инҷониб сай дорад мақоми доллари амрикоиро ҳамчун пули ҷаҳонӣ танг карда, пули миллии худаш юанро мавриди истифодаи васеъ қарор диҳад. ахиран вазири энергетикаи Русия Евгений Новак изҳор намуд, ки кишварҳои бештари ҷаҳон ҷонибдори иваз намудани доллар дар тиҷорати ҷаҳонии нафт мебошанд.